дар осорхонаи миллии Тоҷикистон пайваста ҳамоишҳои гуногун сатҳ ташкил карда мешавад. ин навбат бахшида ба ҷашни 32-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии ҳофизи Шерозӣ, ки ҳамасола дар ҷаҳон 12 октябр ҷашн гирифта мешавад, намоиши нусхаҳои дастнависи осори Хоҷа Ҳофиз таҳти унвони Ганҷи Саодат баргузор гардид. дар кори намоиш доираи васеъи олимон, донишмандон, донишҷӯёни фаъоли кишвар, роҳбарият ва кормандони осорхонаи миллии Тоҷикистон иштирок намуданд. земни баромади роҳбарияти осорхонаи миллӣ гуфта шуд, ки Хоҷа Ҳофизи Шерозӣ шоир, мутафаккири барҷаста ва оламшумулест, ки осори гаронбаҳояш зиннатфазои ганҷинаи адабиёти ҷаҳон гардидааст. ӯ ҳамчун бузургтарин шоирони лирикнавис шӯҳрати ҷаҳонӣ дорад. Шамсиддин Ҳофизи Шерозӣ ҳанӯз дар айёми зиндагиаш дар байни хосу ом ва хурду бузурги эронзамин ва он кишварҳое, ки бо забони тоҷикӣ форсӣ такаллум мекарданд, ном ва мақоми шоиста пайдо карда буд. зимни баромади ширкатдорони дигари ҳамоиш гуфта шуд, ки ғазалиёти ӯ ба забонҳои гуногуни ҷаҳон аз ҷумла забонҳои шарқ тарҷума шуданд. ин намоиш бори нахуст дар осорхонаи миллӣ баргузор гардид. дар намоиш аз коллексияи фонди тиллоии муассиса намунаҳои гуногуни нусхаҳои дастнависи девонҳо, кулиёт ва байёсҳои Хоҷа Ҳофизи Шерозӣ гузошта шуданд. қисме аз нусхаҳои мавриди назар дастнависиҳои нодири ғазалиёти Ҳофиз маҳсуб меёбанд, ки ба намоиш гузошта шуданд. ин силсила иқдомҳое ки аз ҷониби осорхонаи миллии Тоҷикистон татбиқ мегарданд, пеш аз ҳама аз сиёсати фарҳангдӯстонаи раёсати кишвар, сарвари кишвар ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. истиқлолияти миллӣ воқеан барои мо як неъмати гаронмоя аст ва маҳз ҳамин истиқлолият барои мо имкон дод, то ин гуна абармардони адабу фарҳангамонро дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва дар сатҳи байналмилалӣ ба ҳамзабонони худ ва ба ҷумла мардумони олам муаррифӣ кунем. намоишҳо дар мавриди бузургдошти адибони классики мо метавонем муҳтаво ва осори ин абармардонро бо насли имрӯзу фардо муаррифӣ кунем. ҳамзамон дар ин намоиш намунаҳои хушнависи хаттотони чирадасти халқи тоҷик, ки дар онҳо абиёти Ҳофизро инъикос намуданд, ба маъраз гузошта шудааст. баргузории чунин намоишгоҳ барои муаррифии нусхаҳои нодири асарҳои Ҳофиз заминаи мусоид мегузорад.